даҳо муҳоҷири тоҷик дар деҳаи шубини воронежи Русия ки мегуфтанд корфармоҳо ба онҳо мисли ғулом рафтор доранд, аз ҳалли мушкилашон хабар доданд. Онҳо гуфтанд ки субҳи 16 ноябр пас аз дахолати сафорати Тоҷикистон дар Русия шиноснома ва қисман маблағи ҳаққи корашон аз ҷониби корфармо дода шуд ва ҳоло онҳо деҳаи шубинро тарк карданд. Сафорати Тоҷикистон дар саҳифаи фейсбукиаш хабар додааст ки нофаҳмӣ миёни корфармо ва муҳоҷирон ҳал шуд. тибқи шаҳрномаи шаҳрвандон, Тоҷикистон бо корфармо маблағи патент барои кор, билети ҳавопаймо, ҷои хоб ва ғизо аз ҷониби корфармо пардохт шуда, пас аз шурӯъ гардидани фаъолияти меҳнатии шаҳрвандони Тоҷикистон, корфармо маблағи сарф кардаашро аз музди меҳнати онҳо бозпас гардонидааст. Бинобар ин корфармо 1 сентябри соли 2021 ба ҳар як нафари онҳо 10 000 рубли пешпардохт намудааст. Аз ин лиҳоз миёни муҳоҷирони меҳнатӣ ва корфармо нофаҳмӣ ба вуҷуд омадааст, хабар додааст сафорат. 110 муҳоҷири тоҷик ки 3 моҳи пеш аз воронеж барои ғундоштани ҳосили себ ҷалб шуда буданд, рӯзи 13 октябр дар назди яке аз идораҳои полиси маҳаллӣ эътироз карданд. Онҳо иддао карданд ки корфармо онҳоро фиреб дода шиносномаҳояшонро гирифтааст ва онҳо имкони тарки ин маҳаллро надоранд.